инак ассалому алайкум дӯстони азиз, дӯстикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 16 август соли 2025 навор кардам баъри шумо. Бардоро ба ҳазор бошен, хоҳишманд. Сараввал ма шумода мефаҳмонам. Квартираҳо, хонаҳои заминӣ аз Душанбе ва аз дигар нуқтаҳом ҳастай бардор. Бисёрш бардорон азиз аз Душанбе ҳастанд. Коробкаҳом ҳастай. Мақсад дар ҳамин канали мо нав омадагиҳо. Хоҳишмандам якта подписатсия кен. Бардоро аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. Барои реклама кардани чунин хонаи хат ё ин ки квартира ё ин ки мошин чӣ молу маҳсулоте бошад, метавонед ки дар ҳамин рақамҳои рӯи навор буда дар WhatsApp, имо, Telegram муроҷиат кунед. Бардоро Авто ТВ ҳамавақт дар хизмати шумои дӯстон. Хулоси гап зиёд нашава, тамошо кунед навори имрӯзаро. Мегзарем ба эълони аввал. Эълони якумон чие? Дар саро ма шумода гуфтам ки бардоро коробкаҳом ҳастай. Квартира фурӯшӣ ки ҳолатш ба шумо аллакай маълум, дӯстони азиз, дар шаҳри Душанбе аст, дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар наздикии Корвон аст дӯстон. Иборат аз як ҳуҷра дорои 53 метри квадратӣ ки дар ошонаи ҳаштум қарор дорад. Доми навсохт аст дӯстон. Доми нав ба хишти пухта дида истодаем дӯстон. Нархша 280,000 сомонӣ мегӯяд. 53 метри квадратӣ дорад. Хуб, тамос гиред рақамҳои 921 32 32. Ҳолат коробка бе таъмир. ҳоҷатхона ва ҳаммомаш боша бардоро ҷудо мешавад. Яъне ки ҳар кадомаш отдельно мешавад бардоро. Масъалаи алишӣ нест, фақат ки маблағи тайёр. Ба дуюм эълон мегзарем. Эълони дуюмон чия? Эълони дуюмон бардоро эълони хуб аст. Квартираи нағз, лекин чи дӯстон, ҳамин қадар ки дар поёни ошонаи якум қарор дорад. Квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, дар шаҳри Душанбе, дар нами Зарафшонай, се ҳуҷрага дорои 52 метри квадратӣ, се комнатага, бо нархи 333,000 сомонӣ. Нархи чи аст дӯстон? Нархи охирон аст. Доми навсохт, этаж бошад поёни ошонаи якум, яъне ки сокилни этаже. Гуфтамонтон. Хуб, ремонташ аллакай ба худи шумо маълум дӯстон. Ҳамон ҳоҷатхона ҳаст. 150 метр боло аз бозорча. Хуб, ҳолат ака бардоро коробка бигем камтарак хато мекунем, барое ки ремонташ пашти бучидаге. Об ва барқи доимӣ. Техпаспорт дора. Рақамҳои 888 222 480 занг бизанед. Боқиманда маълумотро аяка худаш бипурсед. Мегзарем инак ба эълони сеюм. Боз як дигар квартираи фурӯшӣ ки ҳолаташ айни ҳол коробка аст дӯстон. Дар нами пеши бозори Сафинае дӯстон. Дар шаҳри Душанбе назди бозори Сафина. Ду ҳуҷрага ки дорои 62 метри квадратӣ дар доми 4 ошонага, агар хато накунам, дар 4 ошона қарор дорад. Доми навсохт аст. Ремонт надора, хатон дида истодаен. Ба охир нарасида оли ремонтош бардоро. 291,000 нархи ҳамин квартира меган. Рақамҳои 988 03 04 занг бизанед. ҳолат коробка бе таъмир. ҳоҷатхона бо ҳаммомаш боша бардоро якҷоя мешава ира. Об ва барқи доимӣ. хоҳишмандам боқимонда маълумотро агар хоҳен аз худ яка занг зада пурсон шавед. боз мегзарем ба эълони чорум. боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аст. дар нами кӯхи борбатае бардоро. кӯхи борбата дидаги анохия. Як ҳуҷрага 38 метри квадратӣ дорад. Бардорои бизнесменоҳо агар ки ҳамин ҷа бошед, дар ҳамин тарафҳо мақсад шумо ана ягон нуқтаи саодокунӣ агар дошта бошед, ҳамин хона ма фикр мекунам ки барои шуморо хубтар аст. Як комнатага, поёни ошонаи якум. Доми навсохт, аллакай ба худи шумо маълум. Тамос тариқи WhatsApp. ҳамон ҳоҷатхонаш бардоро як аст, яъне ҳамон ҳоҷатхона як. ҳолат бо таъмир. отопление надора, неки ҳамин хашабагунтон отопление надора. Поёни ошонаи якум, ин яъне мешавад ки сокилни этаж бардоро. 260,000. хуб, ба панҷум эълон мегзарем.
Элёни панҷумон чия? Боз як дигар квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар гардиши Ленинград дар лаби роҳи Калон аст дӯстон. Бениҳоят ҷош ҷойи хуб. Иборат аз 2 ҳуҷра 48 метри квадратӣ дар ошёнаи даҳум айни ҳол қарор дорад. Дом доми 14 ошёнага ҳастад дӯстон. Дута лифт дора. Бо нархи 279 000 сомонӣ тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 888 990 017. Навсохт аст, аммо таъмир надорад. Қитӣ, яъне ки ба ҳисоби коробка. Ирам бардоро ҳамон ҳоҷатхонааш ҷидо мешавад, яъне ки ремонт карда буд кинен. Хеле якҷо намеша бардоро. Хай 48 метри квадратӣ пашти ду комната. Ду ҳуҷрада. Ба шашам эълон мегзарем. Квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аст. Дохил мешавад ба ноҳияи Сино, тарафи Зарафшон. И дом медонем кадом доме бардор. И доми Мастерок аст. Ака гӯш кинед. Ду ҳуҷрагаву 44 метри квадратӣ дорад. Айни ҳол дар ошонаи 19-ам қарор дорад. Хеле ҳами хона бардор. Хеле ҳами квартира. Бо нархи 300 000 сомонӣ ду комнатага. Ки рақамҳои 551 02 44 00 да занг бизанед агар боқимонда маълумотро хеле якам мепурсен. Ба шумо маълум ки об ва барқ дорад. фикри ақидатонро бардор дар бораи ҳамин доми Мастерок хоҳишманд меябор дига бинависем. Ман камент шуморо чикор мекунам, ждат мекунам. хуб, рақамҳои 551 02 44 00 да занг бизанед бардор. нав сохтаи таъмир чотка. ҳамон ҳоҷатхонаш бошад ҷудо мешавад. ҷудо ҳаст айни ҳол. ҳафтум эълон мегзарем. як дигар хонаи фурӯшӣ дар Варзоб аст. Дар кӯчаи Навобод айни ҳол қарор дорад. Ака шумо бинед дӯстон. ҳолати хонаро бинед, састаншахтон баҳо бутен. Крават ҳам дорад, дарахтҳои мебадиҳандам ҳаст. ҳавли ҷойҳои дар кори бардоро асфалтпушт, яъне ки семент кардаги стяжка гуфтанем. 1 километр аз роҳи Калон. 4 ҳуҷра дорад, плюс ин боз калидор дорад бардоро 12 сотиқи замин дорад ва 300 000 сомонӣ нарх дорад. Ана ҳамин аст бардоро ҳолати хона ва нархи хона. Бо таъмир кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона ҳастай. Алиш ҳам мешавад. Хонае ки дар шаҳр бошад, болои дар кор бошад, бо маблағ метем мега. Хулас бардорои ки дар Варзоб ҳастен, агар харидор бошен марҳамат кунед. Рақамош дар поён мондагӣ хатон занг бизанед. Мегзарем инак ба эълони ҳаштум. Бардорои дар Фархорбода бовар кунед, агар як-ду бардор доштем, яъне ки рафтомад зиёд буд. Фархор ҳам ҷои бад нест. ноҳияи Фархор деҳаи Шуркул меган. 3 ҳуҷра дораду 8 сотиқи дигар замин дорад. шумо бинен акбардору нарх навора. 3 ҳуҷра 8 сотиқи замин. дарахтҳои мевадиҳандаам ҳаст. 140 000 сомонӣ нархи хона. оба дестем бардоро. акрости гап ма як ҷо туи файруд кардам бардорҷоно. ҳами дар Фархор аз оби 5 бисёртар истифода мекунанд. ҳатто ки чашмаҳошон бардоро аз оби 5 мешавад. ключач мекунӣ оби 5 меброяд. бардорои Фархорбода аллакай хитон медонем, барои ки зиндагӣ кардастем, мо ҳам рафта дидагӣ ҳастем. тамос гиред 3 рақам мондагием бардоро. 905 803 090 ва 904 428 004. рақамҳои дигари бошад 905 926 060 охираш. ҳолати хона ҳамин. састанш аллакай ба худи шумо маълум. айни ҳол об ва барқи доимӣ ҳаст. об ва барқи доимӣ. ака дига дидестем бардоро свечо гирам кардам киштем. аз сабабе ки навор бениҳоят дароз буд бардоро, ман давондам ки чикор кунам вақти зиёди шуморо ҳам нагирем. масъалаи ҳуҷҷат ҳам мегӯем. дар ин бора дӯстон хоҳишмандам фикртон дур нарава. яъне ки ҳуҷҷатош ҳамаш ҳастад. гирду атрофаш фикр мекунем ки ҳама ҷӯш ҳам маҳкам набошадам. як тарафаш аллакай маълум ки маҳкам аст. дарахтҳои мевадиҳанда дорад. шумо метавонед ки агароткорӣ кунед бардоро. касоне ки аз дастон дар ҳақиқат агароткорӣ меояд. сотиқаш калон 8 сотиқ дорад, 3 ҳуҷра дорад. хуб, ҳамон ҳоҷатхона аст. хоҳишмандам
фикр ақидатона дар комментария нависед. ба эълони наҳам мегзарем. боз як хонаи дигар дар Душанбе аст, дохил мешавад ба ноҳияи Зарафшон, кӯчаи Армуғон меган. рости гап тарафи Киристона шудай 5 ҳуҷра дорад, 6 сотиқ замин дорад. ҳуҷраҳош 100% нест. хона ба ғишти пахта сохтагӣ, крешашам зааги астан бардоро. ана бо нархи 270,000 сомонӣ. ин медонед чӣ кор мекунад бардоро? ҳолати коробка ҳуҷҷат дорад. боз масъалаи алишиам ҳастай. касоне ки электромобил дорен, аллакай дар яъне ки дилтон нагирифта бошад, агар бардоро иваз мекунем мега ба электромобил. ҳамин рақамҳои ки мондагӣ будам хоҳишмандам занг бизанед. ба эълони даҳам мегзарем дӯстон. чӣ хеле ки ваъда кардам бисёртар аз шаҳри Душанбе аст. хитон дидем бардоро. боз як дигар хонаи фурӯшӣ дар Душанбе дар ноҳияи Армуғон. 3 километр боло аз чӣ? Аз бозорчаи Зарафшон. Аз бозорчаи Зарафшон 3 километр дуртар аст. инам аз 3 сомон метиёва бардор ам автобус зава 10 дақиқа роҳ аст то марказ. хуб, иборат аз 2 ҳуҷра ва 12 сотиқ замин бо нархи 366,000 сомонӣ. агар ки дар нархш арзанда бошад 2 ҳуҷрага ва 12 сотиқ замин, фикри ақидатона хоҳишмандам дар комментария нависен. ҷойҳои даркориш ҳамин ҳавлӣ, яъне ки стяжка кардагӣ, ҳолат ба ремонт қатъӣ, об ва барқи доимӣ, ҳуҷҷатҳо ҳастанд назди роҳи калон. таксиҳо 3 сомон бардор мерава то ҳамун ҷое ки мақсад шумо бисёртар дар кортон ҳаста. рақамҳоро бардоро дида истодаин занг бизанед, рафта ҳастан бибинед. эълони 11 ҳаминае ки бардоро хоҳишмандам якта лайкот канал бизанед, дар канали Авто ТВ подписатсия кунед. чунин хонаҳо бошад ё ин ки квартираҳо, мошину техникаҳо, метавонед ки ба мо чикор кунед бардоро муроҷиат кунед. дар номерҳои баъдӣ мегирем, ахир рекламаш мекунам. ба шумо ма ташаккур мегӯям ки то ҳамин дам ба ман будед, яъне ки навори маро тамошо кардем бардоро. ман аз ин бениҳоят миннатдор. то наворҳои оянда худованд ёр мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.